Салом алейкум, бародарои азиз. Беҳтарин программае ки ҳаста, ки бояд ман шумода нишон диҳам, ин программа барои чия, ҳозир ман шумода мефаҳмонам. Ин программа барои видеора музикаша гирифтан. Шумо бисёритон ҳам хеле программа мекофтед, вале ин беҳтариношай. Медароем программа Android Pro, беҳтарин программае. Бародарои азиз, мисол нами мехоҳем видеоро овоз чап кунем, ина боло дар нигоҳ кунед, аудио. Аудио да меҷақем, MP3. MP3 да меҷақем, мегира. MP4 оригинал формат. MP4 оригинал формат да меҷақем, оригинал мегира. Бародарои, беҳтарин видео, иҷа эффект пеффект ҳамаша дорад, короче. Форатон видеоро мебарем, чанд қайш дар кора ҳам қаша мебарем, мисол ҳамон қаша музика да меҷақем, наден музика да мебарем, музикаша мегирад, чанд қай музика шумо дар кора. Бародарои азиз, баъд аз видеоро тамошо кардан ҳам лайкака ба чиликакотон бизанену комментариҳои хуб ва дар историяи имо, ок, дигар сайтҳотон монед. Раҳмат барои дастгиритон. Боварӣ дорам, видео ба ҳамаи шумо маъқул аст.